Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монанд дастгирӣ мекунед ва комментариҳои хуб менависед. названи видеоро дидем дар кадом мавзӯъ мешавад. пеши мавзӯъро сар кардан рекламаҳоро бигем ки ин бародаре ки номерҳоша мондум ай ҷои зиндагӣ мекардагитон граница мебаранд мебиёранд ва ин номерҳои авиакассамон ки ҷой ба ки ҷои билет дар кор мешавад метавонед ба дили пур харидорӣ кунед. хуб хато накунем айхоб мехезум телефон мекунам авиакассамда мегӯяд то абета звонок гуфти рӯзҳо боли мене буде як бираз звонок рӯпарӯ мешавад бародар аэропорт гунуквара маҳкам мекунам бародар аэропорт дамадед вара маҳкам мекунам бо мегум чӣ гап шид мекунем радиои озодӣ видео партофтаки мақсад ай сабаби нооромиҳо ай сабаби дронҳо аэропорт дамадед ва аэропорт гунуква ба муддати кӯтоҳ баста мешавад ва баъдан телефон кардем бародарҳоимон ки дар дамадед ва қарор доранд бародарҳоимон ки дар гунуква ҳамаи рейсҳо вақту соатиш қатъи парвоз кардестай ва гап-гапам нестай ки баста мешавад бароям хостем як видео кунем ки мардум дар ташвиш нағалта иҷа бисёри бародарҳо билет доранд бисёриш билет гирифтаниянд айни замон таинҷаи мақсад ташвиш нашавад як бора звонок шудестай шояд баъзеҳо роли бардоштаам натонад телефонша баро ки як нафар ҷавоб медиҳад вале хостам дар ҳамин масъала видео кунам бе ташвиш иншаллоҳ агар ягон хабари нав ягон баста шава ё ки ягон навигариҳо шава аввалан ҳаракат мекунем чӣ хеле ки мебинед аэропорт нарафта ҷои кор нарафта дар пеши хона ҳамхе як сиёмка мекунем хабаррасон мекунем шумода ҳамира мехостум расонум боқӣ паноҳи аллоҳ худтон эҳтиёт кунем миннатдорум ай ҳама бошед.